Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз, хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Марҳамат кард дуруи подписатсия кунед. Касоне ки дар канали ман подписатсия кардаги нестанд, бироям подписатсия кунанд. Хуб, мегузарем ба бемории простатит. Бемории простатит. Простатит аз калимаи лотинии простата, ғадуд зери масона, илтиҳоб, газаки ғадуд зери масона меномад. Сабабҳои беморӣ. Простатит дар натиҷаи пешоброҳа ба ғадуди зери масона ворид шудани микроорганизмҳо ҳангоми газак гирифтани он, аз ҷумла дар аснои сӯзок, уретрит, баъзан чун оризаи гулӯдард, грипп, сил пайдо мешавад. Сармозанӣ, махсусан нишастан дар замини нам, суистеъмоли маводҳои спиртӣ ва камҳаракати пайдоиши простатитро метезонад. Таснифи беморӣ. Простатит ду намуд мешавад: простатити шадид ва музмин. Простатити шадид дар натиҷаи аз пешоброҳа ба ғадуди простата роҳ ёфтани микроорганизмҳои бемориовар падид меояд. Он ҳамчунин имкон дорад дар мавриди пневмония, ангина, пӯчак, ҳафтпӯст ва ғайра низ пайдо шавад. Тарашҳуи ғадуди простата хосияти бактериосидӣ дорад. Бинобар ин барои пайдоиши бемории омилҳои рӯкоб, масалан тарзи кори нишастан, сармо хӯрдан, қабзияти шикам, суистеъмоли машруботи спиртдор ва ғайра таъсири амиқ мерасонад. Одатан сабаби простатит стафилококк, стрептококк, қаламча микроби рӯда, рихомонанда бар ин микроорганизмҳо мебошад. аломатҳои простатити шадид инҳоянд: зуд пешоб кардан, сӯзиши атрофи мақъад, чакмезакӣ, вақти қазои ҳоҷат, дард кардани рӯдаи рост, баланд шудани ҳарорати бадан, дар давраи илтиҳоби римнок худ кафидани дунбал ва аз пешоброҳа ё рӯдаи рост, шӯридани рим ҷо дорад. Простатитро духтур тавбат мекунад. Беморон бояд ҳатман бистарӣ шуда аз истеъмоли ғизоҳои тунд худдорӣ намояд. Простатит шадид бо антибиотикҳои таъсирашон васеъ канамицин, гентамицин, ампицилин, амикатин, сефалоспорин, доруҳои сулфаниламидӣ тавбат карда мешавад. Барои рафъи дард аз шамъҳои балладона, анестезин, пантопон ё промедол истифода мекунанд. Гарм нигоҳ доштани обгаҳ, микроклизма, обзанҳои гарм низ муфид дорад. Дар мавриди зарура ҷарроҳӣ ногузир аст. Сари вақт муроҷиат накардан ба духтур боиси пайдоиши оризаҳои ногувор мегардад. Ба дигар узвбофтаҳои паҳн шудани микробҳо, пайдоиши уфунат, шакли музмин гирифтори беморӣ мумкин аст. Минбаъд фаъолияти узвҳои таносул халал ёбад, судкамарӣ ва ғайра. Простатити музмин. Простатити музмин дуру дароз давом карда аз давраҳои авҷгирӣ ва хомӯшӣ иборат аст. Ба он сӯзиши пешоброҳа атрофи мақъад ва ҷудо шудани тарашҳоӣ аз пешоброҳа хос буда боиси хастагӣ ва хашмгинии бемор мегардад. Дар ашхоси гирифтори простатити музмин нӯъуд эрексия заиф ва эякулятсия тез ва қобилияти корӣ суст мешавад. Простатити музминро духтур бо дору ва тадбирҳои физиотерапӣ тавбат мекунад. Дар фосилаи байни хуруҷу беморӣ тавбати санатории курортӣ таъин карда мешавад. Пешгирии беморӣ. Дар давраи хуруҷи простатит истеъмоли машруботи спиртӣ, хӯроки тунду тез манъ мебошад. Барои пешгирии простатит сари вақт ба пурра тавбат кардани газаки пешоброҳа ва пешобдон зарур аст. Кори рӯдаҳои танзим бояд кард. Ба шахсони камҳаракат, пиёдагард, машқҳои спортӣ, давидан, шиноварӣ, теннисбозӣ ва ғайра тавсия дода мешавад. ин буд як маълумот дар бораи бемории простатит. Агар обуна шидаги набошед, обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед. Хуб, саломат бошед. Худо нигаҳбон.